درود بر شما. شرح مهمترین مطالب ҳафтаномаи тоҷикистон дар бахши шарҳи тоҷикистон. яке аз чеҳраҳои маъруф ва бераҳми солҳои 92-ми ҷанги шаҳрвандии ҷумҳурии тоҷикистон Хӯҷа Каримов мулаққаб бо Хӯҷа КОМАНДИР мебошад, ки бо бераҳмии худ дар минтақаи ғозималики тоҷикистон маъруфу машҳур аст. ном бурда дар қатли даҳҳо нафар ва азобу озори шахсони зиёд гунаҳгор дониста мешавад ва солҳои охир берун аз тоҷикистон дар ҷустуҷӯи байналмилалӣ қарор дошт. 3 моҳ қабл мақомоти ҳифзи ҳуқуқи Дубай Хӯҷа КОМАНДИРро боздошт ва санаи 16 феврал аз ҷониби вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон ном бурда ба ватан истирдод шуд. Хӯҷа КОМАНДИР кист? Дар номаи аъмоли ӯ чанд қатл ва чанд озору шиканҷа мавҷуд аст? Ӯро чӣ интизор аст? Ба ин суолҳо дар маводи ҳафтаномаи Тоҷикистон таҳти унвони Бераҳмтарин қумандон Хӯҷа КОМАНДИРро ба Тоҷикистон овардан посух ҷӯед. тирамоҳи соли 1941 дар деҳаи шуркаҳаки ноҳияи Сарихосор духтараке мехост хоҳарчаи навзодашро ба ҷаррӣ партояд, зеро падарашро ба ҷанг бурдаву модараш аз дунё гузашта буд ва онҳо тани танҳо монда буданд. ин ҳангом раиси калхози шуркаҳак аз роҳ мегузашт ва ин ҳолатро дида ҳарду духтаронро ба ятимхона мебарад. дар ятимхона духтарон азобу уқубати зиёдеро аз сар гузаронида ба воя мерасанд ва имрӯз яке аз онҳо шоири халқии Тоҷикистон Ҳадиса Қурбонова мебошад. дар матлаби заҳри ятимӣ ва шаҳди зиндагӣ Ҳадиса Қурбонова сафҳаҳои ҳаёташро варақ мезанад, роҳи тӯлонӣ ва пурпечутоби зиндагиашро ба ёд меорад, дар мавриди эҷоди худ ва ҳамқаламонаш ҳарф мезанад. гумон мекунам мутолиаи ин мавод барои хонанда муфид ва шавқовар хоҳад буд. номи Гул ШЕРАЛЬИ дар сафҳаҳои сиёсату давлатдории Тоҷикистон мармуз ва бо вуҷуди ин пурсару садо мебошад. дар даврони вазири саноат ва энергетика будани Гул ШЕРАЛЬИ нерӯгоҳи обии барқии Сангтуда 1, Сангтуда 2, хати барқи ҷануб-шимол 500, хати интиқоли барқи айнӣ, хати барқи Сангтуда Афғонистон, хати барқи 220 киловаттаи Лолазор Хатлон, хати барқи Сангтуда Лолазор сохта ба истифода дода шуданд. заминаи Кассаҳазор низ дар замони роҳбарии ӯ ба миён омад, вале зиндагии Гул ШЕРАЛЬИ ҳамеша яксон набуд. дар даврони вазирӣ номи Гул ШЕРАЛЬИ баъд аз оне ки писараш зиндонӣ шуд дар сархати расонаҳо қарор гирифт ва ҳамин тавр ҳаёти Гул ШЕРАЛЬИ ҳамеша барои хонандагон ҷолиб ва шавқовар буд. дар матлаби аз ашки шодӣ то ҳақиқати зиндагӣ рӯзгори Гул ШЕРАЛЬИ роҳи тайкардаи ӯ дар ҳаёт ва сиёсат ва давлатдорӣ бозгӯ шудааст. вақте ки писари вазирро зиндонӣ мекунанд, ӯ чӣ ҳис мекунад? вақте ки вазир метавонад лоиҳаҳои муҳимро роҳандозӣ кунад ва дар ҳалли масоили зиёде устувор бошад. зиндагии Гул ШЕРАЛЬИ гумон мекунам барои хонандагони ҳафтаномаи Тоҷикистон ҷолиб аст. клуби футболи Истиқлоли Душанбе моҳи ноябри соли 2007 таъсис ёфт ва нахустин сармураббии он Қаноат Лоиқзода таъин гардид. тӯли ин солҳо Истиқлол роҳи ноҳамвореро пушти сар кард ва дар ҷумҳурӣ ба клуби аввали кишвар табдил ёфт. дар солҳои гуногун клуби Истиқлол таҳти сармураббигии Алек Ширинбеков ва Муҳсин Муҳаммадиев бар ин ситораҳои футбол фаъолият намуд ва дар майдонҳои зиёде ҳунарнамоӣ кард. вале сабаб чист, ки клуби Истиқлол наметавонад аз майдони кӯчак ба майдони бузург барояд ва Тоҷикистонро дар арсаи ҷаҳон муаррифӣ кунад? бештари аз таҳлилгарон ин ҷумро дар сармураббиёни даста мебинанд ва инак Виталий ЛЕВЧЕНКО сармураббии нави дастаи Истиқлол таъин шуд. мухлисони ин даста ва умуман мухлисони футбол аз Виталий ЛЕВЧЕНКО умедҳои зиёд доранд. дар матлаби ҳафтаномаи Тоҷикистон ки ба ҳаёти Виталий ЛЕВЧЕНКО ва тими Истиқлол бахшида шудааст, пайванди сармураббӣ бо дастаи футбол ва пешниҳодҳои мушаххас оид ба рушди тими Истиқлол пешниҳод шудааст. дар баробари он чанд матлабе ки ман ба шумо муаррифӣ намудам, дар ҳафтаномаи Тоҷикистон матолиби зиёди сиёсӣ, иқтисодӣ ва иҷтимоӣ ба нашр расидааст. мехоҳед донед ки сабаби якбора аз кор рондани 29 нафар корманди баландпояи мақомоти гумрук дар чӣ буд? оё давои коронавирус пайдо шуд ё на? чаро хоҳарон хонаи бародарро фурӯхтанду ӯро дар кӯча партофтанд? кадоме аз ниҳодҳои вилояти Суғд дар порагирӣ пешсаф ҳастанд ва байрақи марафони порагириро дар даст доранд? 10 амалиёти террористиро вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон чӣ гуна пешгирӣ кард? оё барои беморони қанд нӯшидани шароб ҷоиз аст ё на? ба ин суолҳо
дар сафҳаҳои ҳафтаномаи Тоҷикистон посух ҷӯед. ҳафтаномаи Тоҷикистонро метавонед аз дуконҳои шаҳр бипурсед. рӯзнома зиёд, Тоҷикистон яктост.